онҳое ки варзишро дӯст медоранд. ин барнома дар шабакаҳои иҷтимоист. ман Фирдавси хурсандам. рафтем. Карим Бензема, футболбози фаронсавии дастаи шоҳона, бо охирин паси головари худ дар таърихи бошгоҳ рекорди нав гузошт. ин дар ҳолест ки Бензема бо пираҳани дастаи Реал 132 маротиба паси головар додааст, ки то ин ҷониб ба касе муяссар нагардида буд. Серхио Рамос қариб буд 2 маротиба пои ҳамлавари дастаи Осасуна Рубен Гарсияро бишканад, аммо довар ҳатто ба ин аҳамияте надод. инро тамоми тамошобинон тариқи оинаи нилгун диданд. довари майдон Хесус Хил Монтано ин чизро нодида гирифт ва ҳатто ба вар низ муроҷиат накард. аз ин рӯ собиқ довари машҳур Эдуардо Итурал де Гонсалес гуфтааст, ки довар бояд ба вар муроҷиат мекард ва Рамосро ба корди сурх аз майдон меронданд. зарба ба буҷулаки пои ин корди сурх аст. системаи вар эътибори худро аз даст медиҳад. ин система мисле ки ҳақро аз ҳақдор ҷудо мекунад. ҳамчунин дар ин бозӣ бо 2 маротиба қоидашиканӣ аз ҷониби Рамос ва нодида гирифтани довар мухлисони дастаи Осасунаро асабӣ кард ва онҳо зидди Рамос бо садои баланд додгӯӣ карданд. онҳо мегуфтанд, ки Рамос бимир, Рамос бимир. ин аввалин бор нест, ки Рамосро бо дағалбозикунӣ гунаҳгор мекунанд. пеш аз ин садҳо маротиба дигар ӯро дар бозиҳо бо чунин бозиҳояш мавриди интиқод қарор дода буданд. дар Англия вазъияти обу ҳаво он қадар хуб нест. дирӯз дар чемпионшип вақте дастаҳои Вест Бромвич ва Миллуол бозӣ мекарданд, аз сахтии шамол футболбозон анқариб 30 сония кӯшиш карданд, ки тӯб як ҷо биистад ва онҳо зарбаи ҷаримавӣ иҷро намоянд. ҳатто довар маҷбур шуд заминро бо пои худ биканад, то тӯб як ҷо биистад. дар баъзе манотиқи Англия суръати шамол дар 1 соат то 144 километр мевазад. дастаи Вест Бромвич бо ҳама зиддияти шамол тавонист, ки ҳарифро бо ҳисоби 2-0 шикаст бидиҳад. феълан Вест Бромвич дар ҷадвали чемпионшип мавқеи аввалро касб кардааст. Кака дар мавриди рафтани Месси аз Барселона ҳарф зад. ӯ гуфтааст, ки ҳоло дар бошгоҳ вазъият хуб нест. аҷиб барои ҳама ин аст, ки ин ҷанҷолҳо бо чӣ хотима меёбад. ман ҳеҷ гоҳ дар ин бошгоҳ набудам ва барои ман таҳлили вазъи ин даста мушкил аст. фикр мекунам, ки Месси Барселонаро тарк мекунад. барои ӯ мушкил намешавад бозӣ кардан дар бошгоҳҳои дигари аврупоӣ. ҳамаш аз хоҳиши худи ӯ вобаста аст. мушкил аст ӯро дар дигар бошгоҳ тасаввур кардан. аммо агар ӯ хоҳад, ки таҷрибаи нав бигирад ва бидонад, ки қадами навбатии худро куҷо мегузорад, бояд ҳатман хулосаи худро барорад. ғамангез буд вақте ки Роналду Реалро тарк намуд, аммо бо гузашти вақт ҳамагон фаҳмиданд, ки барои ӯ чизи нав лозим буд. гуфтааст Кака: бача, ами ахиран Месси мерава. ҳамлавари бошгоҳи Ювентуси шаҳри Турин Криштиану Роналду бо голи задаи хеш дар даври 23-уми серияи А ба дарвозаи Верона рекорди нав гузошт. Роналду бо пироҳани клуби туринӣ дар 10 бозии охир пайопай ба задани гол даст меёбад. ситораи беҳамтои португалӣ дар таърихи мавҷудияти дастаи Ювентус аввалин бозингаре шуд, ки дар мусобиқоти серияи А дар 10 бозии охир гол мезанад. ин рекорд қаблан ба футболбози фаронсавии бошгоҳи Ювентус Давид Трезеге тааллуқ дошт, ки дар 9 бозӣ пайҳам гол задааст. Роналду тобистони соли 2018 ба бошгоҳи шаҳри Турин гузариш карда қаблан шарафи дастаҳои Спортинг, Манчестер Юнайтед ва Реал Мадридро ҳимоя кардааст. қарордоди Роналду ба дастаи Ювентус то 30 июни соли 2022 ба имзо расидааст ва ӯ мақсад дорад, ки то 40 солагӣ футбол бозӣ кунад. нишондоди кайҳонии ӯро дида раҳбарияти Ювентус мақсад доранд, ки бо Криштиану Роналду, ки чанд рӯз қабл 35 сола шуд, шартномаи нав банданд. баъд аз задани гол ба дарвозаи Верона, Роналду боз як рекорди дигар гузошт. ин голи 20-уми ӯ дар чемпионати Италия дар мавсими ҷорӣ ба ҳисоб меравад. ӯ соли 11-ум аст, ки пайдарҳам на камтар аз 20 гол дар як мавсим мезанад. бори аввал Роналду аз 20 гол бештар дар мавсими соли 2009 зада буд, ки он замон пираҳани Реалро ҳимоя мекард. ҳамчунин дар корномаи худ 2 маротибаи дигар низ дар 10 бозӣ голзанӣ намуда буд, ки он дар мавсими солҳои 2014 ва 2018 буд. сармураббии дастаи Реал Зенедин Зидан ба садамаи нақлиётӣ дучор гардид. рӯзи 8 феврал вақте ки мураббии мазкур ба самти тамрингоҳ ҳаракат мекарданд, аудии ӯ ба як мошини дигар бархӯрд. хушбахтона дар ин садамаи нақлиётӣ касе ҷароҳати сахт набардоштааст. баъд аз рух додани ин ҳолат мутахассиси 47-солаи фаронсавӣ новобаста аз он, ки мошини худро аз даст дод, вале роҳи худро ҷониби базаи тамринии Реал идома дод. дар ҳамин раванд дастаи ӯ Реал дар даври навбатии чемпионати Испания бар тими Осасуна бо ҳисоби 4-1 ғалаба намуд.
ҳамлагари шведии дастаи Милан Златан Ибрагимович дар даври 23-уми чемпионати Италия ба дарвозаи Интер голзанӣ намуд. Бо ин голи худ ӯ тавонист ки дар дербии Милан рекорди нав гузорад. Златан Ибрагимович 13 сола аст ки ба дарвозаи Интер голзанӣ мекунад. Нахустин бор ӯ ҳанӯз соли 2000 дар дербии Милан гол задааст. ҳамчунин ин ҳамлагари мӯйсафед Бубахше 38 сола дар дербии Милан аз ҳама калонсолтарин футболбозе шуд ки дар дербии Милан гол зад. ҳарчанд дар ин бозӣ Ибрагимовичи бечора ҳам гол заду ҳам партофти головар кард, аммо билохира дастаи ӯ Милан аз Интер бо ҳисоби 4-2 шикаст хӯрд. Ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.